ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Бустон 2010 ягона фабрикаи паррандапарварӣ дар ҳудуди ноҳияи Вахш ба ҳисоб рафта. Бинобар сабабҳои гуногун баъди чанд соли таваққуф, инак як сол мешавад ки дубора ба фаъолият оғоз намуда, аллакай натиҷаҳои назараси истеҳсолиро доро мебошад. ба иттилои масъулин, дар марҳилаи аввал 3 бинои парвариши парранда таъмир ва бо дастгоҳу дигар муҳимоти соҳа муҷаҳҳаз гардонида шуда. парвариши намуди мурғи бролер ки барои гӯшт нигаронида шудааст ба роҳ монда шуд. дар муддати як соли фаъолият дар фабрикаи мазкур беш аз 30 000 сар ин намуди парранда марҳила ба марҳила аз хориҷи кишвар ворид ва парвариш гардида. дар навбати аввал 25 тонна гӯшти парҳезии хушсифат истеҳсол карда шудааст ва барои муҳлатҳои наздик боз ҳамин миқдор гӯшти дигар омода мегардад. дар ҳоли имрӯз беш аз 10 000 сар паррандаи дигар мавриди нигоҳубин ва парвариш қарор дошта, ба гуфтаи мутахассисон давоми то 45 шабонарӯз аллакай барои истеҳсоли гӯшт омода мегарданд. дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Бустон 2010 ноҳияи Вахш раванди парвариш бахусус ҳолати беҳдоштӣ, нигоҳ доштани ҳарорати мутобиқ ва таъмини обу дона ба паррандагон тавассути технологияи муосир роҳандозӣ карда шуда, дар он 6 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи корӣ таъмин гардидаанд. як сол мешавад фаъолият мекунад. асосан фаъолияти мо барои гӯшт мебошад. мо инро муддати 40 рӯз нигоҳ мекунем ва ин барои гӯшт аст. зиёдан 3 килограмм гӯшт медиҳад ҳар якташ. роҳбарияти корхонаи мо дар оянда ният дорад ки дигар биноҳои парваришро зиёдтар кунад ва саршумори паррандаро ва истеҳсоли гӯштро зиёд намояд. қобили зикр аст ки талаботи бозори имрӯза ба гӯшти парҳезии парранда зиёд аст ва фаъолияти босамари чунин фабрикаҳои паррандапарварии самти истеҳсоли гӯшту тухм метавонад ҳамчун маҳсулоти ғизоии воридотивазкунанда дар таъмини фаровонии бозори маҳаллӣ мусоидат намояд. маҳз ҳамин нуқтаро ба инобат гирифта масъулини ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди фабрикаи паррандапарварии Бустон 2010 ноҳияи Вахш ният доранд ки дар оянда низ бо таъмиру ба талаботи имрӯзаи паррандапарварӣ мутобиқ намудани дигар биноҳои мурғпарварии ҷамъият доираи фаъолияти худро васеъ намуда парвариши саршумори паррандаро то ба 60-65 000 сар расонанд. татбиқи амалии ин ҳадафи масъулини фабрикаи паррандапарварӣ имкон фароҳам меоварад ки дар ноҳия баробари ба маротиб афзун гардидани ҳаҷми истеҳсоли гӯшти парҳезии парранда ҳамзамон боз чандин нафар сокинони маҳаллӣ ва мутахассисони соҳа бо ҷойи корӣ таъмин гарданд. таъминоти озуқавори яке аз соҳаи асосии тамоми ҷумҳур рафтиста. барои мехоҳам ки дар оянда боз ҳам зиёдтар меҳнат кунам, ҳам ноҳия ҳам вилояти ҷумҳуриро бо гӯшт таъмин намояд. дар ҳоли ҳозир гӯшти истеҳсолкардаи фабрикаи паррандапарварии мазкур дар бозори ноҳия ва маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар ба фурӯш бароварда мешавад ва дар оянда бо зиёд гардидани ҳаҷми истеҳсолот паррандапарварон ният доранд ки маҳсулоти хешро дар бозорҳои дигар шаҳру навоҳии кишвар пешниҳод намоянд. Таварали Соҳибназар, Парвези Сафар аз ноҳияи Вахш барои барномаи ахбор.